мавриди зикр аст ки тибқи қарори дахлдори суди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ ва мубориза бар зидди коронавируси нави COVID-19 аз санаи 15 июни соли ҷорӣ маҳдудиятҳо дар фаъолияти бозору марказҳои савдо, ошхонаҳо, тарабхонаҳо ва сартарошхонаву кошонаҳои ҳузн бекор карда шуда, муассисаҳои мазкур бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дубора ба фаъолият шурӯъ мекунанд. вобаста ба ин ҷиҳати тақвият додани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва вусъат бахшидани мубориза бар зидди панҷшавии бемории мазкур, сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дур дар ноҳияи Фирдавсӣ, полковники милитсия Зуҳурзода Шамсиддин Бегмурод бо роҳбарону соҳибмулкони ошхонаву тарабхона, мағозаҳои фурӯши либос, сартарошхонаву кошонаҳои ҳусн ва соҳибони нуқтаҳои шустушӯи нақлиёт мулоқоти судманд доир намуд. Номбурда зимни вохӯрӣ оид ба риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ, истифодаи ҳароратсанҷ ва маҳлулҳои безараргардонӣ суханронӣ намуда, иброз дошт ки саломатии ҳар як нафар аз худи ӯ вобаста аст ва ҳар яке моро мебояд тибқи тавсия ва талаботи аз ҷониби мутахассисони соҳа пешниҳод гардида фаъолият намоем. чуноне номбурда қайд намуд, аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт гурӯҳҳои сайёр ташкил карда шуда дар ошхонаву тарабхона, кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе, дӯкону фурӯшгоҳҳо, мағозаҳои фурӯши хӯроки умумӣ ва дигар мавзеъҳои гашту гузори шаҳрвандон, амалиётҳои профилактикӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ ва назоратӣ ташкилу роҳандозӣ гардидааст. аз ин лиҳоз иштирокдорони мулоқот вазифадор карда шуданд ки ҳангоми қабули мизоҷон ҳолати қоидаҳои беҳдоштӣ, гигиенаи шахсӣ, истифодаи ҳароратсанҷ ҳангоми қабули мизоҷон ва дигар паҳлӯҳои ба ин масъала рабтдоштаро ба таври ҳатмӣ таъмин намоянд. иштирокдорони ҷамъомад низ дар ҷараёни он ҷиҳати боз ҳам тақвият додани мубориза бар зидди панҷшавии бемории мазкур пешниҳоду таклифҳои судмандро ба миён гузоштанд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе вобаста ба ҳолати мазкур аз кулли шаҳрвандон, махсусан соҳибмулкони ошхонаву тарабхона, қаҳвахонаву дигар муассисаҳои хӯроки умум, сартарошхонаву кошонаи ҳусн даъват ба амал меорад ки дар ин лаҳзаҳо ҳама якҷо қоидаҳои санитариро риоя намуда, солимии худ ва аҳли ҷомеаро дар мадди аввал бояд гузоранд.